мегуфтед ки феълан шумо ба чӣ кор машғул ҳастед? ҳоли ҳозир дар коркарди як намоишнома ҳастам, ки дар бар мегирад мавзӯи хуб дахл дорад ба занҳо зиёдтар, хушунат нисбати занҳо ва ҳоли ҳозир хуб дига бояд омода кунам намоишномая ва баъданам ки дига тамрино ин чизо шурӯъ нашудааст. ҳоле танҳо ва танҳо рӯи намоишнома ҳамун пьесае ки мегӯем рӯи ҳамун кор дорам ва муаллифаш худатон ҳастед? он намоишнома ба намоишномаи мустанад аст. хуб шурӯъ аз соли гузашта бо ҳамроҳи бародар Далери Момалӣ коромона шурӯъ карда будем дар самти баргузории ҷашнвораи Нигоҳи нав, ки 3 соли охир таътил кард. чаро таътил кард? як посух аст, маблағ, набудани маблағ. вазъи театрҳои тоҷикистонро чӣ гуна метавонед арзёбӣ кунед? кӯтоҳ. ҳунармандои асри гузашта зиёд ва зиёд маҳбубиятшон, як қисмати маҳбубиятшонам аз ҳамин хотир буд, ки техника ӯ қадар намедонам тараққӣ накарда буд ва мо ҳамин фокусе ки мегӯем рӯи ҳамун театри зинда доштем. ҳатман дигар чанд фактор ҳаст, ки рӯи ин чиз таъсир мегузорад. унам мустақил набудани он нафарое ки мехоҳанд намоишнома нависанд, аз ин ё он тараф ё чиз вобаста ҳастанд, ки ҳатман он назорат мешавад, намедонам, сенсор мешавад. хуб ман намедонам, бо оно ман дар ин масъала суҳбат накардам. ин фикрҳои худи ман аст, ки ҳамин чизо хоҳ нохоҳ таъсиргузор мемонанд ба он хотире ки шумо бибинед он чанд нафарои равшанфикрое ки мо масалан дорем, барои мисол Бозор Собир, барои мисол хуб агар ки шеъроша мо мехонем дар ин ё он қисмати зиндагиш, хуб шумо оно эҳсос мекунед, ки дар ким куҷое ин бозоре ки 20 сол пеш шеър навиштааст, он набуд ва ҳозир дигар ҳаст. хеле ташаккур барои суҳбат. Сарбаланд бошед.